Дар бекаронаи зиндагӣ ду чиз афсунам кард: ранги обии осмон, ки мебинам ва медонам нест, ва Худое, ки намебинам ва медонам, ки ҳаст. Дар шигифтам, ки салом оғози ҳар дидор аст, вале дар намоз поён аст. Шояд ин бадон маъност, ки поёни намоз оғози дидор аст. Худоё, бифаҳмонам, ки бе ту чӣ мешавам, аммо нишонам надеҳ. Худоё, ҳам бифаҳмонам, ҳам нишонам бидеҳ, ки бо ту чӣ хоҳам шуд. Кафши кӯдакеро дарё бурд. Кӯдак рӯи соҳил навишт: «Дарёи дӯст». Он тарафтар марде, ки сайди хубе дошт, рӯи мосаҳо навишт: «Дарёи саховатманд». Ҷавоне ғарқ шуд, модараш навишт: «Дарёи қотил». Пирамарде марвориде сайд карду навишт: «Дарёи бахшанда». Мавҷ ин навиштаҳоро шуст. Дарё ором гуфт: «Ба қазовати дигарон эътино макун. Агар мехоҳӣ дарё бошӣ, бар он чӣ гузашт, бар он чӣ шикаст, бар он чӣ нашуд, ҳасрат махӯр. Зиндагӣ агар осон буд, бо гирья оғоз намешуд».